баъзан падару модарон имрӯз ашк мерезонанд, чунки фарзандонашон дар Сурия ва Ироқ рафта қурбон шуданд. Аз хурдсолӣ бояд аҳамият дод. наврасу ҷавонро тарбия бояд кард, шароит муҳайё бояд кард. давоаш як чи аст: адаб омӯзондан, савод омӯзондан, тарбия кардан аз хурдсолӣ, аз наврасӣ. аксарият кули афроде ки ба ин кишварҳо даст ба куштор, даст ба экстремизм, терроризм мезананд, бесавод ҳастанд, аз мактаб дур монданд, ягон латваи маърифат надоранд. аксарияташ ҳамин аст.